таҷрибаи корбарии бозрасии давлатии автомобилӣ нишон медиҳад, ки бештари садамаҳои нақлиётӣ дар натиҷаи баланд намудани суръати ҳаракат аз меъёри муқаррар карда шуда содир мешаванд. Дар давраи 7 моҳи сипариштаи соли равон бо ин намуд қоида вайронкунӣ дар ҷодаҳои нақлиётгарди ҳудуди вилояти Суғд 98 ҳодисаи роҳнақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст, ки бар асари он 51 нафар ба ҳалокат расида, 81 тани дигар ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштааст. Масалан, санаи 1 август тахминан соатҳои 13:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғои Lexus рақами қайди давлатиаш TG2000RX03 Силмонов Ямин Ҳокимбекович соли таваллудаш 1995 истиқоматкунандаи ноҳияи Шуғнони вилояти Мухтории Кӯҳистони Бадахшон ҳангоми ҳаракат дар роҳи мошингарди Сомғор Палосхуҷанд дар километри 5-уми ҳудуди ҷамоати деҳоти Дадабои Холматови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба воситаи нақлиёти тамғои Деулабо таҳти идораи ронанда Холиқов Бахтиёр Маруфҷонович соли таваллудаш 1993 истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ки аз канори рости роҳи самти Хуҷанд Сомғор бо буриши хатти ҳаракати мазкур амали гардиш ба роҳи самти Сомғор Хуҷанд анҷом медод, бархӯрда бар асари бархӯрӣ мувозинати ҳаракати худро гум карда ба самти муқобили ҳаракат гузашта ба қисми пеши воситаи нақлиёти боркаши тамғаи Синотрук рақами қайди давлатиаш 881 ZT02 таҳти идораи ронанда Муҳаммад Мунавваров истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд, ки бо роҳи нақлиётгарди мазкур ба самти ҷамоати деҳоти Исмоил дар ҳаракат буд, бархӯрдааст. дар натиҷа мусофири воситаи нақлиёти тамғои Lexus Сулаймоншои Фаромӯз Имроншоевич соли таваллудаш 1996 истиқоматкунандаи ноҳияи Шуғнони вилояти Мухтории Кӯҳистони Бадахшон аз ҷароҳати бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, ронандаи ҳамин сабукрав аз ҷароҳатҳои бардоштааш дар беморхонаи вилояти Суғд ба ҳалокат расид. ё худ санаи 5 август тахминан соатҳои 10:00 ронандаи воситаи нақлиёти тамғои Opel Zafira рақами қайди давлатиаш 00CWW02 Содиқова Фарида Ҷураевна соли таваллудаш 1988 истиқоматкунандаи шаҳри Конибодом ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди Исфара Ким Конибодом дар километри 26-уми ҳудуди шаҳри Конибодом аз сабаби баланд будани суръати ҳаракат аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада чапа шудааст. дар натиҷа ронанда ва мусофири воситаи нақлиёти мазкур ноболиғ писарбачаи 14 сола ҷароҳати ҷисмонӣ ба ҳаёту саломатӣ хатарнок бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасанд. ҳодисаи дигари роҳу нақлиётӣ бо оқибати марг ин пахши пиёдагар мебошад, ки дар роҳи мошингарди Душанбе Хуҷандчаноқ ба қайд гирифта шуд. Санаи 21 август тахминан соатҳои 10 ронандаи автомошини тамғои Hyundai Avante аломати қайди давлатиаш TG1113 YP02 Атаев Азимхон Ҳамидхонович соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд дар километри 241-уми шоҳроҳ ҳудуди шаҳри Истаравшан аз сабаби наандешидани чораҳои бехатарӣ аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада пиёдагарди ноболиғ писарбачаи 13 сола сокини ҷамоати деҳоти Зарҳалолро пахш намудааст, ки дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. аз тарафи Хуҷанд ба тарафи Истаравшан аз рӯи 80-90 рафта истода будам. баъд аз он ногаҳон як гӯсфанд буромад, ақафош як бачча давида буромад, ки ман ваи надидам ва баъд ҳамин хел шуд задам. баъд аз пахш намудани пиёдагар чӣ чора дидӣ? Мошинамро бор кардам, бор карда рост тарафи балница бурдам. Оди ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ маводҳои лозимии тафтишотӣ тартиб дода шуда баҳри муайян кардани сабабу шароитҳои ба онҳо мусоидаткунанда тафтишоти пешакӣ идома дорад.